дар партави сиёсати хирадмандона ва созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаҳои сабзу хуррамгардонии муҳити зист ва мутобиқшавӣ ба равандҳои тағйирёбии иқлим ба самти афзалиятнок табдил ёфтанд. бо дар назардошти аҳамияти ин равандҳо ҳамасола дар саросари кишвар маъракаҳои ниҳолшинонӣ бо иштироки фаъолонаи ҷомеа роҳандозӣ мегарданд. дар доираи чунин иқдомҳои созанда аз ҷониби фонди хайриявии Музаффар дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. зимни ин чорабинӣ зиёда аз 200 бех ниҳоли ҳамешасабзи навъи сарви аризонӣ шинонида шуд. барои таъмини нашу намои хуби ниҳолҳо ва нигоҳубини дурусти онҳо мутахассисони соҳавӣ ҷалб гардида, масъулон риояи қоидаҳои махсуси ниҳолшинонӣ ва парвариши минбаъдаи онҳоро таҳти назорати қатъӣ қарор доданд. дар имрӯза маъракаи ниҳолшинонӣ дар ин минтақа дарахти ҳамешасабзи сарви аризонӣ шинонда шуда истад. 200 дона. ин дарахти дар ин минтақа мутобиқ мебошад. ин дарахтонро ҳар сол ду маротиб ба шахт дароварданд кор. обашро дар ҳавои салқин, яъне саҳарӣ, бегоҳӣ дар як ҳафта 3-4 маротиба об додан лозим. дороҳои минералӣ, органикӣ, пораи маҳаллӣ ва нитра амафосу амафос додан лозим аст. қайд гардид ки риояи талаботи агротехникӣ ва амал кардан аз рӯи тавсияҳои мутахассисон имкон медиҳад ки ниҳолҳои шинонидашуда хуб рушд карда ба зебоӣ ва сарсабзии муҳити атроф мусоидат намоянд. ҳамзамон пас аз шинонидани ниҳолҳо нигоҳубини онҳо низ дорои талаботи махсус буда ин раванд таҳти назорати доимии масъулон қарор дорад. иштирокдорон таъкид намуданд ки иқдоми дастаҷамъонаи дарахтчинонӣ ки аз ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад, дар оянда самараи нек хоҳад дод. ин амал на танҳо ба тозагии муҳити зист мусоидат мекунад, балки саҳми ҳар як сокини кишварро дар ҳифзи табиат ва кам намудани таъсири тағйирёбии иқлим тақвият мебахшад. дар пасманзари тағйирёбии иқлим ва эҳтимоли паёмадҳои ногувори он ба табиат ва зиндагии инсон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста барномаҳо ва қарорҳои муҳимро барои ҳифзи муҳити зист амалӣ менамояд. яке аз чунин иқдомҳои муҳиму дарозмуддат татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мебошад ки ба шинонидани дарахту буттаҳо, коҳиш додани газҳои гулхонаӣ, барқарорсозии муҳити атмосфера ва нигоҳдории тавозуни табиӣ равона шудааст. бо назардошти аҳамияти ин тадбирҳо маъракаҳои ниҳолшинонӣ ҳамасола дар саросари кишвар бо иштироки фаъоли аҳолӣ роҳандозӣ мегарданд. дар ин майдони зебо, дар майдони Исмоили Сомонӣ мо тасмим гирифтем ки дарахтони кипариси аризонӣ бо кӯмаки волонтёрони сершумори мо шинонем. умед дорем ки ин дарахтон месабзанд ва ин гӯшаи диёрамонро боз ҳам зеботар мекунанд. фонд тасмим гирифтааст то соли 2040 дар умум 1 миллион дарахтони сояафкану ҳамешасабз шинонад. дастандаркорон таъкид намуданд ки дар оянда низ чунин иқдомҳои сабзкориву хуррамгардониро идома дода бо шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабз, ороишӣ ва мевадиҳанда дар беҳдошти муҳити зист ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим саҳми назаррас гузоранд. таъкид гардид ки минбаъд низ нигоҳубин ва парвариши ниҳолҳои шинонидашударо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда барои ҳифзи табиати зебои кишвар ва таъмини муҳити солим барои наслҳои оянда саҳмгузор хоҳанд буд.